бачаҳое ки дар Москва дар дигар шаҳрҳо ҳастанд, фақат описаниеро дар омада ябор бихонем, барои ки дар группаи Екатеринбург наметавонем мо шуморо добавит карда. Дар описания мемонем, дар комментария мемонем, дурои ҷои кор барои шумо ҳам ҳаст бародаро. Салом дӯстони азиз, ҳама каса хуш омаден. Дар шаҳри Екатеринбург группа дар WhatsApp тоҷико набуд. Мо як группа кушодем. Дар ин номерҳо метавонед худтона добавит кунед. Дӯстони азиз, ҳозир кор буромадагия барои занако 1100 сум. Ай соати вайш ҳамаш информация дар группа партусагем. Ҳам хеле коро буғалта, даже халтур буғалта барои бачаҳо, барои занако фарқ надора, ё ки корои постоянне. Мо дар ҳамун группа мепартоем. Ва ягон документ гум шид, дар ҳамун группа мепартоем. Ҳам дар YouTube мемонем, ҳам дар ҳамун группа. Желаниятон боша, агар бихоҳем шумо ҳам ки аями хабарҳое ки дар шаҳри Екатеринбург чӣ гап мешавад байни тоҷико бохабар бошем, дар ҳамун группа мепартоем. Аввал дар группа мешавад. Баъд бисёр бо маълумотое ҳастае ки дар YouTube партоса намешавад. Байни ҳамун хитон ҳал мекунем дар ҳамун группа. Худо нигаҳбонтон боша. Агар желаниятон боша, агар хоҳиш дошта бошем, марҳамат дар ин WhatsApp-и мо аст. Вақте ки навистем дар WhatsApp, гап занем ки моро дар ҳамун группаи тоҷикои шаҳри Екатеринбург добавит кунем. Худо аз ҳамаи шумо рӯз боша.